он рӯз гӯспанд аз ҷар парид. ар рӯзи ман бошад, ана ин хел гузашт. Ман бояд саҳари барвақт дар назди ошпаз ҳозир мешудаму ба вай кӯмак мекардам. Ҳа, он рӯзи пурташвиш дар деҳаи мо рӯзи наврӯзӣ буд. ин наврӯзӣ аз оши наҳор ва оши сиялаф сар карда то баргузории тантана ва гӯштин ҷараён гирифт. оши сиялафро хӯрдему баъди он оши палови бомазза ба табақҳо кашида шуд. баъди шукӯҳу тантанаи наврӯзӣ ба майдони гӯштин рафтем.